ассалому алайкум тамошобинони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом тақдим мегардад. Дар студия бо шумо Сабрина Акрамова ва коргардон Исмоилҷон Холов мебошем. Инак имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. дар маҷлисгоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳри Панҷакент фаъолияти шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳр дар соли 2022 дар маҳаллаи Соизебон баррасӣ ва ҷамъбаст гардида, нақшаи вазифаҳо барои соли 2023 муайян карда шуданд. гузориши нахустини пайғом дар ҳамин бора. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ба номи Разин ҷаласаи ҳисоботии солонаи ташкилоти ибтидоии собиқадорони ҷангу меҳнати маҳаллаи Соизебон доир гардид. дар он раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳр Облоқул Ризоев, раиси ташкилоти ибтидоии шӯро, директори муассиса ва собиқадорон иштирок доштанд. маҷлис бо суханронии Облоқул Ризоев оғоз гардида дар он аз 52 нафар аъзои кумита аксарият иштирок доштанд. ба таври раъйпурсии рӯзномаи маҷлис қабул гардида аз рӯи масъалаи аввали рӯзнома ҳисоботи Акрамқулов Ҳайдарқул, раиси ташкилоти ибтидоии собиқадорони ҷангу меҳнати маҳаллаи Соизебон шунида шуд. Акрамқулов иброз намуд ки собиқадорони меҳнати кумитаи маҳаллаи Соизебон паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки 23 декабри соли 2022 ироа намуданд ба хушнудӣ пазируфтанд. Он дигаргуниҳо ва пешравиҳое ки халқи тоҷик имрӯз ба он комёб гаштааст дар саросари мамлакат, аз он ҷумла дар шаҳру деҳоти Панҷакент билохира дар кумитаи маҳаллаи Соизебон ба назар мерасанд ки ин худ натиҷаи сулҳу салоҳ ва оромӣ, заҳмати бунёдкоронаи халқи азизамон ва натиҷаҳои сиёсати дурбинона ва ватандӯстонаи пешвои муаззами миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. имрӯз вазифаи асосии собиқадорон паёми навбатии асосгузори сулҳу ваҳдатро ки фарогири тамоми паҳлӯҳои ҳаёти кишвар ҳаматарафа таҳлил шудааст, дар байни сокинони кумитаи маҳалла мазмуну муҳтавои паёмро фаҳмонидан аст. пас аз он Арбобов Муртазо, собиқадори ташкилоти ибтидоии собиқадорони ҷангу меҳнати Соизебон сухан намуда таъкид намуд ки кумита таҳти роҳбарии раиси он дар соли 2022 кӯчаҳои маҳалларо чароғон намуда як қисми кӯчаи Исмоили Сомонӣ асфалтпӯш гардид ва дар тозагии маҳал низ саҳми арзанда доранд ва бо ташаббуси ташкилоти ибтидоӣ ва шахсони саховатманд оилаҳои эҳтиёҷманд собиқадорони якаву танҳо мавриди аёдат қарор гирифтанд. ҳамзамон Ҷамшед Болтаев ва Саидов Хуршед андешаҳои хешро иброз намуда дар Фарҷом раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳр Облоқул Ризоев сухан намуда нақшаҳоро барои соли равон муайян намуд ва таъкид гардид ки бояд шахсони ниёзманд ва собиқадорон бештар мавриди аёдат қарор гиранд ва аз зиндагии эшон бохабар бошанд ва собиқадорони меҳнати кумитаи маҳаллаи Соизебон тамоми қувваро баҳри ободу зебо кардани маҳалли зисти худ сафарбар намуда 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 80-солагии ғалабаро сарфароз пешвоз бигиранд. гузориши Мартаба Рамонова ва Хаём Ҷураев. давоми 3 моҳаи 4 соли 2022 бо иқдоми кумитаи иттифоқи касабаи корхонаи муштараки Зарафшон 300 нафар коргарону мутахассисони корхона аз шаҳрҳои Самарқанд, Бухоро ва Тошканд дидан намуданд. дар нимаи аввали моҳи декабри соли 2022 гурӯҳи эҷодии телевизиони Симо коргарони корхонаро зимни саёҳат ба шаҳрҳои Самарқанду Тошканд ҳамроҳӣ намуд. солҳои охир аз тарафи кумитаи иттифоқи касабаи корхонаи муштараки Зарафшон барои коргарону мутахассисон хатсайҳои махсуси тамошои шаҳрҳои Самарқанд, Бухоро, Тошканд ва дигар мавзеъҳои таърихиву фарҳангӣ ташкил гардид ки ин тадбирро синфи коргар бо арзи сипос пазироӣ намуданд. танҳо давоми 3 моҳаи 4 соли 2022 300 нафар коргарону мутахассисони корхонаи муштараки Зарафшон бо ташаббус ва роҳбарии бевоситаи раиси кумитаи иттифоқи касаба Фатҳулло Рустамов аз шаҳрҳои Самарқанд, Тошканд, Бухоро дидан намуда бо таъссуроти хотирмон баргаштанд. сафари мо новбаста
аз сардии ҳаво ва барфрезӣ моҳи декабр дар шаҳрҳои Самарқанд ва Тошканд хеле шавқовару гуворо ҷараён гирифт. бегоҳии рӯзи аввали сафар коргарони корхона бо яке аз боғҳои замонавии шаҳри Тошканд Magic City шаҳри афсонавӣ шинос шуданд. боғи мазкур соли 2021 мавриди истифода қарор гирифта дар дохили он биноҳои таърихии кишварҳои ҷаҳон ки бар рӯйхати ёдгориҳои умумибашарии меъмории ЮНЕСКО сабт шудааст хеле зебо чароғон бо фаввораҳои рангоранги мусиқӣ бунёд шуданд. шаҳри Тошканд яке аз шаҳрҳои калонтарини Осиёи марказӣ ба шумор рафта айни замон шумории аҳолии он ба 3 миллиону 600 ҳазор нафар расидааст. дар шаҳр корҳои сохтмону ободонӣ бунёди даҳҳо биноҳои баландошона вусъат меёбад. яке аз ёдгориҳои қадимаи шаҳри Тошканд маҷмаи таърихиву фарҳангии ҳазрати имом мебошад ки дар дохили он мақбараҳои чеҳраҳои шинохтаи ҷаҳони ислом Қаффол Ашшошӣ, адиби маъруфи адабиёти классикии тоҷику форс Зайниддин Восифӣ, мадрасаи Хони Қуқан Барохон, масҷиди ҷомеи ҳазрати имом, китобхонаи Мӯи Муборак бо нигоҳдории нусхаи аввалини Қуръони Усмонӣ бо тарҳи зебои меъморӣ ҷойгир мебошад. қобили зикр аст ки дар паҳлӯи ин маҷмаи таърихӣ аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Ӯзбекистон сохтмони бинои муҳташами маркази тамаддуни исломӣ бо маром идома дорад. коргарони корхона аз калонтарин бозори шаҳри Тошканд чорсу, маркази байналхалқии оши палов ва дигар мавзеъҳои ин шаҳри бузург дидан намуданд. дар маркази оши палов ҳамарӯза дар 5 дег аз ҷумла як деги калон бо ғунҷоиши 3 тонна оши палов тайёр карда мешавад. давоми соатҳои 12 ва 14 нисфи рӯзӣ ҳазорон нафар сокинону меҳмонони шаҳри Тошканд ва сайёҳони хориҷӣ дар толорҳои барҳаво оши палов тановул мекунанд. зимни суҳбат собиқадорону мутахассисони корхонаи муштараки Зарафшон ба иқдоми наҷибонаи раиси кумитаи иттифоқи касаба Фатҳулло Рустамов арзи сипоси бепоёни хешро баён карданд. аввало хизматҳои дурғофари ин ду мамлакат аст ҷанобон Шавкат Мирзиёев ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллати мо Имомалӣ Раҳмон аст ки мо ба ҳамин рӯз расидем, чунки муддатҳои дарозе мо аз ин дӯстӣ дур будем ва хушбахтона дар ҳузури ин ҷавонҳо мегӯям мардони худо худо набошанд лекин зи худо ҷудо набошанд ва хушбахтона имрӯз ба иттифоқи касабаи корхонаи муштараки Зарафшон чунин сарвару худованд эҳдо кардааст ки ба ин гуна касон бояд шукр гуфт, бояд ҳазорҳо бор шукрона кард ки чунон шахсона худованд барои имрӯз кормандони корхонаи муштараки Зарафшон ато кардаасту имрӯз бо ташаббуси ҳоҷи бобо мана 2 рӯз боз мо дар роҳи Тошканд ва дар шаҳри Тошканд ҳастем. ба роҳбарияти корхонаи муштараки Зарафшон аз номи гурӯҳ арзи сипос мекунам. ташаккур аввалаш ба раиси иттифоқи касабии корхонамо ки бо ташаббуси ҳамон кас ташкили ҳамон кас мо ба инҷо ташриф овардем. дар навбати хеш раиси кумитаи иттифоқи касабаи корхонаи муштараки Зарафшон Фатҳулло Рустамов изҳор намуд ки дар меҳвари фаъолияти мо фароҳам овардани шароитҳои арзандаи кору истироҳат барои коргарон қарор дорад. бинобар ин дар соли 2023 дар ҳамбастагӣ бо маъмурияти корхона дар самти баландбардоштани сатҳи зиндагии коргарон ба истироҳату фароғат, сайру сайёҳат фаро гирифтани онҳо таваҷҷӯҳи бештар зоҳир мегардад. рӯзи 3 сафар коргарони корхона дар шаҳри Самарқанд бо ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ ва иншооти нави ин шаҳри бостонӣ, мавзеи чорабиниҳои байналмилалӣ
و سیاحی سمرقند سیتی آشنا گردیدند. ماه سپتامبر سال 2022 در این مجمع نوبنیاد زمانوی همایش سطح عالی راهبران کشورهای اعضای سازمان همکاری‌های شانگهای دایر گردیده بود. مجمع سمرقند سیتی در اطراف سابق کانال زورقخانه با مهمانخانه‌های بلند آشانه، تالارهای قبول و گسیل مهمانان عالی مقام، مجلسگاه‌ها و شهرک ابدی که از نمونه مقبره و مدرسه‌های شهرهای قدیمی سمرقند، بخارا، خیوه، تحریزی و بنیاد گردیده است. با تشکیل رسته‌های هنرمندان مردمی، فروش ارمغان‌ها و دیگر اینفراستراکتوری زمان معاصر به مهمانان و سیاحان شهر باستانی سمرقند خدمت می‌رساند. اثنای نزدیک شدن به سرحد دولتی جمهوری تاجیکستان و پرافشان شدن پرچم دولتی کشوری عزیزمان قلب‌های ما از فرح و شادمانی و افتخار وطنداری لبریز گردید. از دوری‌های دور صدای مرغوله‌داری شاعر زنده‌یاد ملت استاد لایق تنین انداز می‌شد: یاران همه جا ولی وطن در یک جاست. هر سنگ وطن مثال هیکل زیباست. عالم همه جا عزیز لیکن بر من مادر یکتاست، تاجیکستان یکتاست. گزارش عباس همراه‌زاده و خیام جوریف. тамошобинони азиз, барномаро идома медиҳем. сокини деҳаи кабудсанги ҷамоати деҳоти халифа ҳасан султонов оқил тасмим гирифтааст ки бо истифода аз кирми калифорнӣ ҷиҳати ҳосилхез намудани заминҳо ба кишоварзон тавсияву маслиҳатҳои хешро пешниҳод намояд. гузориши хабарнигорони мо дар ҳамин бора. имрӯзҳо соҳибкорон ва кишоварзони кишвар баҳри пешрафти ҷумҳурии тоҷикистон талош намуда истоданд. чунин як кишоварзи шаҳри панҷакент султонов оқил мебошад. ӯ барои ҳосили фаровон ба даст овардани деҳқонон, боғбонон ва ниҳолпарварон дар замини назди ҳавлигии худ 3 гармхона сохтаву дар он кирмҳои сурхи калифорниягиро парвариш мекунад. ба гуфтаи худи ӯ вай мавҷуди чунин кирмҳоро аз сомонаҳои иҷтимоӣ огаҳӣ пайдо намуда онро харидорӣ намудааст ва бо дастрас намудан ба парвариши он машғул гардидааст. мегӯяд кирми сурхи калифорнияро дар дохили пору парвариш мекунад. вақте онро ба замини корам мегузорад, хокро ба монанди торф омода месозад ки аз он хок метавон ҳосили фаровон ба даст овард. ин чувалчанги калифорния аст, сурх. ин лой хӯрак не. ин барои деҳқоно, боғбоно, гулпарваро хеле нағз. ин ҳосилноки замина бисёр мекунад. шӯри замина гум мекунад, намдориша баланд мекунад. ман ина харида будам. ман кирми калифорния 8 короб харида будам. пороби молба. ин пороба 7-8 хел микроэлемент бошад. ин чизи тайёрба қариб 30 намуд макроэлементош аст. ин чаун силитер чизо ин нағз бақувватдар табиӣ. ин кишоварз барои осон намудани кори деҳқонон ба парвариши ин намуди кирм оғоз намудааст. зеро бо гарон шудани нуриҳои минералӣ деҳқонон азият кашиданд. чун нархи он хеле гарон шуда ҳама наметавонад ба миқдори зарурӣ онро дастрас намояд. ҳамзамон мегӯяд таъсири ин кирм аз доруву поруҳо ҳам бештар аст ва ӯ худ инро таҷриба намудааст. хешовандон ба ин кори ӯ аҳсан хондаву ӯро дастгирӣ менамоянд ва ба султонов оқил муваффақият мехоҳанд. ман султонов фарда чиқад ки биритон ки манам чашм шуд ки кирма пойда гаштем. ин кирм торт мешавад, торт. ин аз ки ҳама хеле барои кишти корба ман заминоба зӯр мекунад. ҳосилноки аз литр дида ин баландтар мешуд. барои ҳамин аз ки манам мон ҳаракат мекунем ки бо бисёртар кунем. ҳозир чиқад ки ман дӯстон 3 та парни кардем. ҳозир манам 1 та парни 2 парни тайёр шудагӣ. 2 та парни тайёр шудагӣ. бо давом метем ки мана ҳавли аз ки ҳамеша мон ҳам кора ташно кардем. ҳамна овда бинам. ин аз литр дида 100 бор ин зӯр ҳосилноки зӯр мешавад. султонов мехоҳад баҳри осон намудани кори деҳқонон кирми сурхи калифорниягии хешро ба фурӯш гузорад ва ҳар нафаре ки мехоҳад онро дастрас намояд метавонад ба ӯ муроҷиат созад.
گزارشی مرتبه رحمانلو و نیک محمد میرجانوف. چند پیش در نشریات ارگراف شهر دوشنبه مجموعه شعرهای نوی طبیبی شناخته قهرمان برهان از چاپ برآمد. به ادامه موضوع توجه نمایید. در نشریات ارگراف شهر دوشنبه مجموعه شعرهای با تازگی ایجاد نموده جراح نامدار علوچی طبی جمهوری تاجیکستان کارمند شایسته جمهوری تاجیکستان قهرمان برهان تحت عنوان اوکی جراح به تاب میرسید. مورد ذکر است که قهرمان برهان از سال 1969 در بیمارخانه متحده شهر پنجکین فعالیت داشته از آن 35 سال سرجراحی این بارگاه تندرستی و به مردم رساندن خدمت طبی را به عهده داشت. یکی از اولین جراحان از مردم بومی بود. در پیشرفت و رشد ساحه تندرستی دیار باستانیمان تا به حال سهم ارزنده خویش را گذاشته بیشتر از 20 نفر شاگردان را تربیت نموده 23 مقاله هایش در مجله های علمی شهرهای مسکو، لنینگراد، دوشنبه و مجموعه های کنفرانس های علمی او به تاب رسیدند. یک سلسله کتاب های او با نام های نوشدارو، ترنم احیا، دوام دوا، دوران دسترس خوانندگان گردیده. کتاب نوبتی قهرمان برهان اوکی جراح واقعاً به موضوعهای گوناگون زندگی بخشیده شده برای هر یک خواننده روح و الهام تازه را اهدا می کند. واقعاً چاپ کتاب نوبتی قهرمان برهان را به مؤلف و همه هواداران کلام بدی صمیمانه تبریک و مبارکباد می نماییم. ماموریت و کارمندان شرکت صدا و سیمای شهر پنجکند به رئیس کمیته اتفاق کسبه کارخانه مشترک زرافشان فتح‌الله رستموف نسبت وفات همسرش و به نماینده کمیته مرکزی اتفاق کسبه تاجیک متال در منطقه زرافشان فرامرز رستمزاده نسبت وفات مادرش همدردی بیان نموده به آنها از درگاه خداوند بزرگ صبر جمیل می‌خواهند. تماشابینان عزیز و ارجمند در همین جا برنامه اطلاعاتی پیغام به انجام می‌رسد. تا برنامه‌های نوبتی سلامت و سربلند باشید. خیر.